салом дӯстони азиз, рӯзи шумо ба хайру шодӣ бошад. ин лаҳза ман хостам камтар хонуми духовкагӣ пайдо кунам. албатта хамираш чун хамири мантӯ ҳаст ки ҳар яке мо занҳо медонем, барои дарунаш бошад фарш мешавад. мисол чӣ гуна ки худатон маҳсул аст, аз сабабе ки гӯштам кам карда ба ҳамон хотир ман каду истифода бурдам. шумо метавонед ба ҷои каду гӯшт, картошка, мақсад чизе ки ба худатон писанд аст истифода кунед. хуб, умедворам то охири навор бо мо ҳастед. ногуфта намонад, вақте зуволаро тунук мекунем равған бояд кунем, чун самбуса албатта. дӯстони азизу арҷуманд, дар зуволае ки тунук карда будем, равған карда маҳсулоте ки аз каду тайёр карда будам, ҳамонро намак карда, албатта дар таркибаш пиёз ҳам илова карда будам ба хотири хушмазза шуданаш, мегузорем ва чун рулет мепечонем ва бо ёрии корд бурида листро сарава равған карда пас он дар лист мечинем ва инчунин болошона зардии тухм мекунем. Зардии тухм кардем, мақсад бо хоҳиши худатон метавонед ки кунҷид истифода баред. ман истифода бурдам, шуморо намедонам, ман дӯст медорам. хуб, дар тафдон дар ҳарорати 200-250 градус мепазем. хуб,
امیدوارم تا آخر نوار با ما هستید. میبینیم که چه خیلی میآید. دوستانی عزیز، خانمای ما تیار شد. امیدوارم تا آخر نوار با ما بودید. تشکر زیاد و به همه شما موفقیت خوانم.